мақсади асосии мо барои дастгирии деҳқон аст, ки ҳамин деҳқон маҳсулоте ки мекунад, ҳамин деҳқон ба ҳамин маҳсулоташ бозор созем. ман ба ҳамин мақсад дар ҳамин тоҷикистон ҳамин хел сармоягузорӣ карда корхонаҳо кушода истодем. мақсади асосии ман технологияҳои нав овардан, чизҳои нав овардан, сохтан, нишон додан, баъд ба ҳамин мақсад бисёртар халқа мо нишон дода, ёд додан, омӯзондан. ман ҳаминҷа ҳозир 10 гектар ҳамин хел гармхона карда истодем. 1 гектараш шуд, бо дар муддати 3 сол 4 сол мондагиш мешад. инаш ҳамин 1 гектар технология мо турко қатӣ кардагӣ, бо 3 гектар дигар технология корея қатӣ мекунем, баъд технология израил қатӣ мекунем. бисёр чи кадомаш ки беҳтартар натиҷа медиҳад ва беҳтартар ҳосил медиҳад, мо ҳамона мехоҳем ки тамоми деҳқонои халқи мо бан ёд диҳем, нишон диҳем. ҳозир он тараф бам дидагӣ бошад, боғҳои супер интенсивӣ кардагӣ мо боғи як анаком. мақсади асосии ман чи бана ҳамин нархи ҳамин истеҳсолоти худи ҳамин сабзавота пас ба фуровардан, помидор, бодринг, манин болгарский, манин чиза поён ба фуровардан. барвай ки нархаш ки истеҳсолатш ки поён ба фуровардан, бозораш сохтан осонтар аст. ба ҳамин мақсад мана ин маркази тақсимоти яклухтиам сохта истодем. тақсимоти яклухтие ки ҳамин чи барои деҳқон як фоидаи хуб метиҳад. деҳқон ба мо сета чи мехоҳем ки ёрдам кунем. якум бозораша созем, дуюм мехоҳем ки технология тем, сеюм дастгирӣ кунем ки худи ҳамин худи техникаю ҳамин чизаш дастрас бошад, ки ҳамин коре ки мекунад сифати ҳамон маҳсулоташа бардорем. вақте ки вай сифати вай бардоштем дар уровни мисол байналмилалӣ, ки ҳамин бори деҳқон магазинои супермаркетҳои давлатӣ ба даромадан тод, то есть байналмилалӣ ба чунки ҳозиранги маҳсулоте ки деҳқон мебарорад, вай сифаташ ки ҳамон ба дуруст намегирад, барои ҳамин ҷи то дигар давлатҳо рафта намерасад, вай вайрон мешавад. барои ҳамон мо ҳамин технология сохта, нишон дода, ҳама чизи муҳимаш ина ҳамин бо чизи табиӣ карда бурдан, бехимикат. ҳозир агар шумо дар даруни ин гармхона даромада бинед, ягон чизе химикаташ нест. мо ҳама чизи табиӣ мекунем. даже барои гардолуд кардани ҳамин худи помидор, мо худи ҳамон орушам аз Голландия овардагӣ. ҳама чи инҷа технология вай қатӣ сохта шудагӣ. мисол худи тухми ҳамин помидор аз Нидерландия омадагӣ. якчанда сорташ аст ҳамин чизҳо. мо аз чизҳое ки беҳтарин ки дар дунё фоидаҳои хуб метиҳад, ҳамона ҷамъ карда, омӯхта, ҳисоби илмӣ анализ бурда, баъд инҷа боварда истодем, ки мехоҳем ки якон мо ҳамин хел ҳадаф дорем ки чӣ хеле карда бисёртар халқи деҳқона мо дастгирӣ кунем, ки меҳнати асосие ки деҳқон карда истодааст, ҳава як ҳосиле нек диҳад. ба ҳамин мақсад ин кора карда истодем. ин ҳар якта ҳамин гармхонаe ки кардагӣ ҳастем, ман ҳамин 20 ҷои кори асосӣ дорад, доимӣ дорад, а ягон вақте ки сезонаш сар мешавад, аз 30 то 50 кас кор мекунад доимо. ин нигоҳ кунед ки 10 гектар ки шуда 500 одам зиёдтар кор мекунад. ин хеле ҷои хуб аст. ана дастгирии ҳукумат ба мо хеле хуб аст. ба мо хеле хуб аст. чизаш ба ман мегӯм, аз рӯзе ки ман сар кардам кора, камаш ба набошад, ҳамин омадагӣ набошад, коргарои ҳукумат 20 бор 50 бор омадагӣ ҳастанд. баъзеашон мебиён ҳаминҷа нигоҳ мекунанд, маълим чӣ дастгирӣ кунем, чӣ ёрдам кунем, чӣ хизмат кардан метавонем шумо ба кадом коратон ба дастгирӣ кунем. ин хеле хуб аст. ин ҳадафҳое ки ман барои чӣ омадам 3 сол пеш аз ин ё 2 сол пеш аз ин гӯш кардам баромади муҳтарам президенти мо гуфтанд ки ба муносибати 30-солагии ватанамо ободӣ кунед. ман дар Москва будам, барое ки ман вақте ки ин чиза хонам дар Москва будам. манам орзу мекунам ки як ватанам ба камакам бошад, ки ҳиссагузорӣ кунам. ба ҳамин мақсад аста омадам чиза карда истодем. худо ба шукр шуда истодааст. кам зиёд шуда мегирам. ман гумон мекунам ки ҳар як фарзанди тоҷик куҷоебе ки набошад, ақаллан омада 1 гектар замини Тоҷикистон обод кунад, хеле хуб шуда мебуравад.